изҳороти машкуки сафорати тоҷикистон дар бораи раҳоии муҳоҷирони боздоштшудаи тоҷик. тоҷикистон боз ба чин замин дод, ин дафъа аз Панҷакент. баста шудани як бозор дар шаҳри Кӯлоб. даргузашти як захмии таркиши зарфи газ дар ноҳияи Панҷ. сафорати тоҷикистон дар Русия гуфтааст, коргарони муҳоҷири боздоштшуда дар ҳавзаи шаҳри Котельники вилояти Москаве ин кишвар озод шудаанд. сафорати тоҷикистон таи изҳороте гуфтааст, ин муҳоҷирони боздоштшуда пас аз санҷиши асноди будубоши онҳо дар Русия аз тарафи мақомоти пулис озод шудаанд. ба иттилои радиои Озодӣ, изҳороти сафорати тоҷикистон мушаххас накардааст, ки чанд нафар аз муҳоҷирони кории тоҷик боздошт шудаанд ва далели ин боздошти густурдаи онҳо чист, ҳолон ки теъдоди онҳо беш аз 100 нафар гуфта мешавад. аммо мақомоти сафорати тоҷикистон гуфтанд, масъалаи боздошти дастаҷамъии муҳоҷирони кориро пайгирӣ менамоянд. ҳамчунин ба иттилои дафтари матбуотии вазорати умури дохилии тоҷикистон, Рамазон Раҳимзода, вазири умури дохилии кишвар низ аз ҳамтои русаш хоҳиш кардааст, то қазияи боздошти муҳоҷирони кории тоҷикро холисона баррасӣ намояд. Умед Бобозода, ваколатдори ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон низ бо латтукуби бераҳмона хондани амали нерӯҳои омони Русия аз қиболи донишҷӯёни тоҷик аз ҳамтои русаш хоҳиш намудааст, то ба тафтишоти холисонаи амали ғайриқонунии нерӯҳои пулиси рус мусоидат намояд. Бояд гуфт, боздошту латтукуби донишҷӯёни донишгоҳи Комсомолови Лаби Амури Хабаров ва рейдҳои густурда алайҳи муҳоҷирони кории тоҷик дар вилояти Москави Русия пас аз муроҷиати видеоии сокинони шаҳраки Котельники ин вилоят ба Владимир Путин, раисҷумҳури Русия шурӯъ шуданд. ин занҳо дар он муроҷиаташон мегуфтанд, муҳоҷирон аз Тоҷикистон дар минтақаи онҳо анклава месозанд. ҳамчунин ин шаҳрвандони рус иддао доштанд, ки дар хонаҳо онҳо ба теъдоди зиёд зиндагӣ менамоянд ва дар зимни гаштугузор ба сӯи духтарони ноболиғ гап мепартоянд, ки ин амали муҳоҷирон сокинони русро нигарон кардааст. дар пайи ин муроҷиатҳои онҳо боздошти густурда ва тафтиши ҳуҷҷатҳои муҳоҷирони тоҷик дар шаҳри Москаву вилояти атрофи он шурӯъ шудааст, ки мунҷар ба вокуниши мақомоти тоҷик гашт. дар ин раванд вазорати умури хориҷии Тоҷикистон бо даъвати сафири Русия дар кишвар ин ҳаводисро мояи нигаронӣ хонд. аммо кулли мақомоте аз Тоҷикистон, ки дар ин робита ба ин қазия вокуниш карданд, аз мақомоти мухталифи рус танҳо хоҳиш намуданд, то онро мунсифона пайгирӣ намоянд. зимнан манобеъ дар Русия мегӯяд, бо вуҷуди ин хоҳишҳои мақомоти тоҷик, иқдомоти мақомоти рус дар ҷиҳати тафтиши ҳуҷҷатҳои будубошу фаъолияти танҳо муҳоҷирони тоҷик дар ин кишвар ташдид шудааст. қисмате аз заминҳои кишоварзони Панҷакентро ба чиниҳо медиҳанд. дар ин бора хабаргузории Азия Плюс хабар додааст. ба иттилои манбаъ, қисмате аз заминҳои хоҷагиҳои деҳқонии Орионо, Филмандар ва Навичомоқи шаҳри Панҷакентро ба коргоҳи тиллошӯyии Зарафшон медиҳанд. манбаъ мегӯяд, санади додани ин заминҳо ба коргоҳи заршӯyии Зарафшон аз тарафи Вазорати адлияи кишвар дар 28 апрели имсол тасвиб шудааст. майдони заминҳое ки ба Зарафшон дода мешаванд ҳудуди 128 ҳектар хоҳад буд, ки ширкати чинӣ ва тоҷикии Зарафшон таи 3 соли оянда ҳаққи истифода аз онро хоҳад дошт. дар ҳуҷҷати Вазорати адлияи Тоҷикистон гуфта мешавад, ки майдони умумии замини бозпас гирифта аз кишоварзон ҳудуди 128 гектар буда, 19 гектари он замини обии Корам, 75 гектар замини лалмӣ, зиёда аз 619 гектар чарогоҳ, 53 гектар замини зери об, зиёда аз 6 гектар роҳ ва тақрибан 32 гектари дигар аз ҳисоби заминҳои ғайриқобили истифода мебошад. гуфта мешавад, ширкати заршӯyии чинию тоҷикии Зарафшон аз ин заминҳо барои сохтани коргоҳи тиллошӯyӣ, зерсохторҳое барои тавлиди маъдан, обраву обпарто, макони тавлид, зерсохторҳои идорӣ ва анбори нигаҳдории маодин истифода менамояд. ҳамчунин гуфта мешавад, ҳудуди партовгоҳи ширкат низ тавсея меёбад.
ширкати зарафшон дар заминаи коргоҳи фароварии тиллои тоҷикистон дар соли 1994 таъсис шудааст. Дар аввал қисмате аз саҳмияҳои ин ширкат аз они Commonwealth and British Mineral Ltd Бритонияи Кабир буд, ки баъдан дар соли 2007 75% саҳмияи ин ширкат аз тарафи ширкати чинии Zanjing Mining Group Ltd чин харидорӣ шуд. ҳоло Тоҷикистон 25% аз саҳмияҳои ин ширкатро дар ихтиёр дорад. Ин ширкати фароварии тилло дар конҳои назири Тарор ва Ҷилави Тоҷикистонро дар даст дорад, ки дар 44 километрии шаҳри Панҷакент қарор гирифтаанд. Дар маҷмӯъ ширкати Зарафшон 70% аз тиллои Тоҷикистонро тавлид мекунад. мақомоти шаҳри Кӯлоб дари бозори Лола барои фурӯшандаҳо дар ин бозорро бастааст. дар қарори шаҳрдорӣ дар ин хусус гуфта мешавад, фаъолияти ин бозор то анҷоми бозсозӣ қатъ шудааст, аммо гуфта намешавад, ки ин бозсозӣ кай ба итмом мерасад. ин дар ҳолест, ки рӯзи гузашта даҳҳо нафар аз фурӯшандагони бозори Лола дар Кӯлоб алайҳи тасмими шаҳрдории он дар ҷиҳати кӯчонидани ин фурӯшандагон ба дигар бозор эътироз карданд. ба иттилои Радио Озодӣ, ин эътирози фурӯшандагон дар пайи судури қарори шаҳрдори Кӯлоб барои ба бозори нав кӯч додани макони фурӯши онҳо ба вуҷуд омада буд. раиси шаҳри Кӯлоб таи амри катбие дар 16 май гуфтааст, бояд фурӯшандагон ин бозорро тарк намоянд, ки зоҳиран ин амр иҷро нашудааст ва 25 май мақомот тасмим гирифтанд, то аз тариқи маҷбурӣ ин амрро ба иҷро расонанд. гуфта мешавад, бозори Лола, ки макони фурӯши таҷҳизоти техникӣ дар шаҳри Кӯлоб аст, бозмонда аз даврони шӯравӣ аст, ки ба иддаои фурӯшандаҳо ба талабот ҷавобгӯст. аммо мақомот мегӯянд, ин бозор мувофиқ ба тақозои муосири шаҳр нест. Манучер Асозода, муовини раиси Кӯлоб, дар суҳбат бо манбаъ гуфтааст, шароити бозори нав беҳтар аст. ба назари ӯ, агар дар ин бозор аз 100 то 150 нафар ҷо шавад, дар бозори нав то 400 фурӯшанда метавонад савдо кунад. манбаъ мегӯяд, бозори фурӯши таҷҳизоти техникии Лола аз як соҳибкори маҳаллист. соҳиби бозори навбунёд маълум нест, дар ҳоле ки баъзе аз савдогарони бозор иддао мекунанд, бозори ҷадиди Кӯлоб ба наздикони раиси ин шаҳр тааллуқ дорад, аммо дар ҳукумати Кӯлоб ин иддаоро рад кардаанд. ин барои бори аввал нест, ки дар Тоҷикистон фурӯшандаҳоро ба бозори дигар мунтақил мекунанд. маъмулан дар бозорҳои ҷадид макони фурӯш ё мағозаҳо аз сари нав фурӯхта мешавад, ки тоҷирон пули кофӣ барои харидории чунин маконро надорад. ин ҳам дар ҳоле сурат мегирад, ки барои кӯчонидани бозори қаблӣ зарари ҳеҷ нафаре аз фурӯшандаҳоро ҷуброн намекунанд. ба назар мерасад, ин паҳлӯи масъала фурӯшандаҳои бозори Лоларо низ нигарон кардааст, ки онҳо гуфтанд, пули пардохтӣ барои ҷойҳои нав дар бозорро надоранд. яке аз захмбардоштагон аз таркиши зарфи газ дар ноҳияи Панҷ даргузаштааст. дар ҳамин ҳол пизишкон вазъи саломатии 4 захмии дигари ин таркишро вахим арзёбӣ карданд. як масъули ҳукумати ноҳияи Панҷ ба Радио Озодӣ гуфтааст, Каромат Умедоваи 43 сола шаби 25 ва 26 май даргузаштааст. ҳамчунин дар беморхонаи марказии ноҳияи Панҷ ҳам ин хабарро тасдиқ карданд. пизишкони ин бемористон ба манбаъ гуфтаанд, чанде аз осебдидагонро ба шаҳрҳои Душанбе ва Бохтар фиристодаанд. рӯзи 20 май дар як нуқтаи омода кардани хӯрокҳои зудтайёр дар бозори марказии ноҳияи Панҷ зарфи гази моеъ таркид. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон сабаби ин таркишро риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми пур кардани баллони гази моеъ унвон карданд. масъулини кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфтанд, зарфи газ кӯҳна буд ва онро беш аз меъёр пур карда буданд. дар пайи сурат гирифтани ин таркиш дар ноҳияи Панҷ, вазорати тандурустии Тоҷикистон эълон кард, ки дар ин ҳодиса 28 нафар ҷароҳат бардоштанд. 2 нафари онҳо ноболиғ гуфта мешавад.